салом занҳо, хоҳарони азиз ва инчунин нафароне ки канали моро тамошо мекунед. Умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Дар навори имрӯза мехостам оиди миёмаи бачадон, сабабҳои пайдоиши он, нишонаҳои он ва якчанд роҳҳои табобати он ба шумо кам маълумот диҳам. дар аввал аз шумо узр мехоҳам ки овозам камтар бемор будам, овозам камтар хаста аст. аз ҳамин сабаб мавзӯъ оиди миёма камтар дертар баромад. Миёмаи бачадон ин омоси нағз сифат, агар ба забони дигар осон карда гӯем, доброкачественное образование мебошад, ки дар занҳои аз 40 сола боло дида мешавад, вале дар солҳои охир бошад миёмаи бачадон бисёртар дар занҳои ҷавон низ, яъне 30 сола, 25 сола низ дида мешавад. сабаби асосии пайдоиши миёмаи бачадон то ҳол аниқ нест, яъне ягон ақидаи аниқ вуҷуд надорад ки аз чӣ сабаб метавонад ки миёмаи бачадон пайдо шавад, вале ақидаҳое вуҷуд доранд, ки тахмин мебаранд, ки миёмаи бачадон метавонад ки аз нодуруст кор кардани гормонҳо, яъне дисбаланси гормонҳо, аз ҳад зиёд исқоти ҳамл кардан, яъне аборти отсосы кардан, агар дар организм ягон хел воспалительный процесс вуҷуд дошта бошад, ва инчунин стресс метавонад ки ба миёмаи бачадон оварда расонад. катон гормонҳо метавонанд ки миёмаро зиёд кунанд. аз сабабе ки миёмаи бачадон ба гормонҳои прогестерону эстроген ҳиссиёташ хеле зиёд мебошад, яъне чувствительность дар ҳамин гормонҳо бисёртар аст. агар дар организми зан прогестерону эстроген аз ҳад зиёд бошад, ҳамон миёмаҳо метавонанд ки зуд калон шаванд. миёмаи бачадон дар духтарҳое ки ҳоло ҷавон ҳастанд, яъне ҳоло бенамоз нашудаанд, дида намешавад. ва агар дар занҳое ки миёмаи бачадон вуҷуд дошта бошаду онҳо аллакай бенамоз намешаванд, яъне дар ҳолати климакс қарор доранд, миёмаи бачадон метавонад ки кам шавад, яъне оҳиста нест шавад. нишонаҳои миёма кадомҳоянд? дар баъзе ҳолатҳо мешавад ки шахс миёма дораду вале худаш намедонад ки миёма дорад, яъне занро ягон чиз безобита намекунад. дар дигар ҳолатҳо бошад нишонаҳояш ин дарди поёни шикам, аз ҳад зиёд бенамоз шудан, яъне обильное кровотечение, дарди миён, камхунӣ, беқувватӣ дида мешавад. дар ҳамин ҷо як чизро қайд карданиам, ки ин нишонаҳои номбаршуда агар дар кадоме дида шавад, ин маъное надорад ки аллакай шумо миёма доред, чунки дар наворҳои пештара оиди гормонҳо баъзе нишонаҳое буд, масалан дарди сар ё ин ки асабонӣ. бисёриро дар комментария навистанд ки мо дарди сар дорем ё ин ки асабонием, дар ин ҷо аллакай мо гормонҳоямон паст ё баланд аст. дар асл бошад ин тавр нест. ҳамаи нишонаҳо, яъне ҳама нишонаҳои ҳар гуна бемориҳо бо якдигар алоқамандӣ доранд ва як нишона метавонад ки дар якчанд бемориҳо дида шавад. ва дар ҳамин ҳолат ҳам чунин аст. агар дарди миён дида шавад, камхунӣ ё ин ки беқувватӣ дида шавад, ин маъное надорад ки шумо аллакай миёмаи бачадон доред. барои инро аниқ кардан шумо бояд аввал ташхисҳоро гузаред. аз ҳамин рӯ барои ҳамин қайд кардам, ки дар баъзе ҳолатҳо мешавад ки ягон хел нишона ҳатто вуҷуд надошта бошад. барои ҳамин ҳамаи ҳамин нишонаҳо, яъне симптомҳо, ин дар умум гирифта шудааст. дар асл бошад дар ҳар ҳолат ҳар хел симптомҳо дида мешавад. миёмаи бачадон бисёртар дар дохили бачадон дида мешавад, яъне интраморальная миёма, ки дар 90% фақат дар дохили бачадон дида мешавад. баъзан ҳолатҳо мешавад ки миёма метавонад ки дар қабати ҳамон мушакҳои бачадон дида шавад ва инчунин метавонад ки миёма аз беруни бачадон дида шавад. дар ин ҷо саволе бармеояд ки оё дар вақти миёма доштан ҳомиладор шудан мумкин аст ё не? албатта ҳомиладор шудан мумкин аст. агар андозаҳои миёма, яъне размерҳои миёма хурд бошад, зан метавонад ки бемалол ҳомиладор шавад. фақат дар баъзе ҳолатҳо преждевременные роды, яъне барвақт таваллуд кардан дида мешавад ва исқоти ҳамл, яъне выкидиши. миёмаи бачадонро чӣ хел аниқ кардан мумкин аст? ҳангоме ки зан ташхиси ультрасадоӣ, яъне УЗИ узвҳои занона мегузарад, дар он ҷо метавонанд ки агар шахс миёма дошта бошад, онро муайян кунанд. табобати миёма чӣ гуна аст? дар бисёр ҳолатҳо ҳангоме ки андоза, яъне размери ҳамон миёма хурд аст ва занро ягон чиз безобита намекунад, яъне ягон шикоят надорад, онро табобат намекунанд, фақат назорат мекунанд, яъне наблюдат мекунанд. ҳар 3-6 моҳ ташхиси ультрасадо УЗИ мекунанд, мебинанд ки андозааш чӣ қадар аст. инчунин якчанд роҳҳои табобат вуҷуд дорад. якум ин истифода бурдани доруҳои гормоналӣ, баъзе гормонҳое ки намегузоранд ки гормони прогестерон ва эстроген дар организми зан зиёд шавад ва инчунин намегузорад ки ҳамон миёмае ки дар бачадон ҳаст калон шавад. дуюм ин гирифтани миёма бо роҳи лапароскопӣ, яъне дар шиками шумо сурохиҳои махсус мекунанд хурдакак, безарар ва аз он ҷо даромада метавонанд ки миёмаи шуморо бурида гиранд. ин ба гурӯҳи ҷарроҳиё дохил мешавад. фарқияташ ва бартарияташ дар он аст ки осложненияш камтар аст.
сеюм ин гистероскопическая миомектомия, ин ҳам ба гурӯҳи ҷарроҳиҳо дохил мешавад. Ин усул аз боло не, яъне аз поён, аз маъбал даромада миомаи шуморо мебуранд, мегиранд. чорум ин гистерэктомия, ин ҳам ҷарроҳӣ ҳисоб мехӯрад. Дар ин ҳолат миомаи шуморо ҳамроҳи бачадон, яъне бачадони шуморо низ гирифта мепартоянд. шашум ин аблясияи артерияе ки бачадон ва миомаро бо хун ва ғизоҳо таъмин мекунад. вақте ки ҳамон артерияро мебанданд, миома аз ягон чиз ғизо гирифта наметавонад, яъне кровоснабжат намешавад. дар ин ҳолат миома андозааш хурд шуда калон намешавад ва метавонад ки оҳиста оҳиста майда шуда нест шавад. безебӣ чунин ҷарроҳӣ дар он аст ки ин душвортар мебошад назар ба дигар усулҳои ҷарроҳӣ ва баъди ҷарроҳӣ бениҳоят дардҳои безеб ва сахт дида мешавад ки ҳар зан наметавонад ки тоқат кунад. ва роҳи аз ҳама охирон ва ҳозиразамон ин фуз аблясия мебошад, яъне фокусировании ультразвуковые волны. дар ин усул бо роҳи нурҳои ультрабунафш метавонанд ки ҳамон размери андозаи миомаро хурд кунанд ва нагузоранд ки он калон шавад. вале чунин метод ба ҳама тавсия дода намешавад. ба он шахсоне тавсия дода мешавад ки дар оянда дигар намехоҳанд ки фарзанд таваллуд кунанд ё ин ки андозаи миомашон беҳад калон аст ва аз 4-5 то зиёд аст. пешгирии миомаи бачадон чӣ гуна аст, яъне чӣ кор кунем ки миома пайдо нашавад? пешгириаш ин тарзи ҳаёти солим, дур кардани стресс дар зиндагии худ, яъне бе ягон чизи зарурӣ асабонӣ нашудан, стресс нагирифтан, дар ҳолати депрессия набудан ва инчунин реҷаи хоби худро дуруст кардан, чунки камхобӣ метавонад ки сабаби стресс, асабонӣ шудан, раздражителӣ шудан шавад. ва агар шахс нағз хоб меравад, яъне дар як шабона рӯз 7-8 соат нағз хоб меравад, дар вақти хоб организми вай метавонад ки пурра барқарор шавад. дӯстони азиз, умедворам ки навори имрӯзаи мо ба шумо писанд омад. чун ҳар вақта фикрҳои худро дар комментарияҳо баён созед. саломат бошед.